дар 4000 мактабҳои кишвар беш аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунанд. аз ин теъдод мактабҳо аксарият давлатӣ буда аз ҳисоби буҷа маблағгузорӣ мешаванд. соли гузашта ҳудуди 19% буҷаи Тоҷикистон ба бахши маориф равона шудааст ки 52% он маҳз барои мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ харҷ шудааст. аммо волидон мегӯянд саҳми онҳо ҳамоно барои мактабҳо муҳим будааст. ҳар сол 35 сум то 50 сомона пули ремонт буду парта будам хали ки сола зина гуфтам мумкин ба интиомошон спорам бад биган ولی اینم یکم ریمون کبینید یکم سانسی فهم خیلی. همش قاعده‌ایه. اما نه رحمت معلم‌ها را تربیت میکنن. вазорати маориф мегӯяд бар сари ҳар хонандаи мактаб дар Тоҷикистон вобаста ба шакли таълим соли аз 1312 то 2046 сомонӣ ё муодили 120 то 180 доллар ҷудо мешавад. ин маблағҳо барои оне ки хонанда таълим гирад, хонанда ҷои нишаст дошта бошад, дар хонанда бо буру доскаву дигар таҷҳизоти таълимӣ таъмин бошад, ҳамин маблағҳо барои ҳамин яъне сарф карда мешавад. ба ин тартиб 84% маблағҳои ҷудо шуда барои пардохти маоши омӯзгорон ва боқӣ ба рушди муассиса сарф мешудааст. вале огоҳон аз шеваи харҷи мактабҳо мегӯянд нодуруст истифода шудани маблағ боиси ҷамъоварии пул аз хонандагон мешавад ва ба обрӯи омӯзгорон низ латма мезанад. як мушкиле ки шояд дар ҳамаи мактабҳо ва барои ҳамаи омӯзгорон пеш меояд ин омадани ҳамон меҳмонҳо ба мактаб аст. вақте меҳмонӣ ба мактаб меояд албатта ба қавле меҳмондорӣ аз ҳисоби мудир намешавад. барои ободонӣ мегӯянд ва омӯзгор наметавонад ҳамаи онро аз ҳисоби маошаш пардохт кунад. обонапулӣ аз маоши муаллим гирифта мешавад. баъзан муаллим маҷбур аст ҳатто буро аз ҳисоби худаш харад. маълум ки дигар омӯзгор аз хонанда кӯмак мехоҳад. вақте ин қадар мушкил аст омӯзгор дарси дуруст гуфта наметавонад ва боз ҳам ин муаллимро бадном мекунад. гурӯҳи дигари сокинон мегӯянд кӯмак ба мактаб барои таҳсили беҳтари фарзандонашон кори баде нест, аммо ҷамъоварии маблағ вазифаи омӯзгор нест. маълима ки вақте пул ҷамъ мекунад бисёр одамои ҳастанд ки намефаҳманд кора ба мегӯянд маълима барои худаш мисол пула ҷамъ кард. мақомот пайваста таъкид мекунанд ки маблағгузорӣ ба соҳаи маориф ҳамасола бештар мешавад, вале ҳамоно камбуди сармоягузорӣ, фасод ва вуҷуд надоштани барномаҳои мушаххасро коршиносон аз омилҳое медонанд ки бо гузашти беш аз 13 сола аз соҳиби истиқлолии Тоҷикистон намегузоранд мушкиле чун шароити хуби таҳсил дар кишвар ҳал шавад.